Ассалому алайкум, ако, додаро, марҳамат кунед, мошинои мо, мошинои замонавӣ. То Душанбе марҳамат кунед, то Душанбера мебарем. Мо ягон дурӯғгӯ нестем, машини нестем. Прямой то Душанбера мебарем. Бале, бале. Марҳамат кунед, мерем, Душанбера мебарем. Ассалому алайкум, акалар, укалар. То Душанбера мебарем, марҳамат кунед. Яки ҷои вай шиштан дорад. Спальный, то Душанбера мебарем. Савол ҷавобш кати фирмаи мо дута ҳамзо, ако, марҳамат. Ассалому алайкум, ако. Yaxshimisizlar, zulmisizlar? Akajon, Toshkentgacha borasizlarmi? Xudo yo'l bersin, akalar. Biron xafachilik bo'lsin, xizmat bo'lsa, xizmatdamiz, akalar. Choy, kofe ko'p kelamiz, akajon. Обед мабед xizmatdamiz, akajon. Inshaalloh, olib borib sizni qo'yamiz. Marhamat, aka. Mehmon ham дорем аз Ташкент, то Душанбера мебарем. Марҳамат кунед. Занг занед. Барад. Ака шофёр, марҳамат. И ака шофёр монай бародармон. Иншоалло, дар хизмати шумо ҳастем. Ҳами акода алоқа да бубрен, иншаалло, соқ саломат то Хуҷанд, Душанбе, Қирған мебарем одаморо. То Қирғана меравам мошинмо. Марҳамат кунед. Прицеп ҳам дорем. Барои боркунӣ одаморо мегирем, борора бор мекунем. Марҳамат. Барои чтоб азоб накашанд, барои азоб ки накашанд, сумкаҳошон отдельно, сумкаҳошон, марҳамат, отдельно местанд, чтоб азоб накашанд ва тои поҳошон набаранд. Ҳамашда савол ҷавобиш кати бурда мерасонем. Занг зане ба рақамҳои мо, дар болои экран мондагие. Мо прямой ем. Ина рӯи ман, лицо и ман. Ман савол ҷавобиш кати бурда мерасонам. Ягон мушкилӣ шава, ман ҷавобгар ҳастам. Марҳамат кунед, бе ягон хоҳишмандем, марҳамат кунед, занг занед, лайкро зер кунед. Фирма.